Дар вақтҳои пеш одамон то он дараҷае ба ҷину аҷина боварӣ доштанд, ки агар ягон одам ягон фокуси ғайриоддӣ мекард, ӯро дарҳол ҷодугар мегуфтанд. Лекин дар баъзе ҳолатҳо дар интернет видеоҳое пайдо мешавад, ки онҳоро ҳатто олимҳо гуфта наметавонанд, ки ин чӣ аст. Ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Аъзам Блог ва ин якчанд видеои тарснок баҳри шумо. Пеш аз видеои касар кардан ба шумо ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки касе ки аз ҳамин роликҳо метарсад, хубаш тамошо накунад. Мо бошад сар мекунем. Рафтем. Чӣ ки мо дестдем дӯстон, дар ин видеоролик ду духтари ҷавон ба як хонае ки партофта шуда буд ва дар он ҷо ҳеҷ кас зиндагӣ намекард, камерашонро гирифта ба он ҷо медароянд ва бинед, ки аз пеши онҳо чӣ мебарояд. Аввал инҳо фикр мекарданд, ки касе аст бо онҳо шӯхӣ карда истодааст, лекин вақте ки онҳо аз ин духтар мепурсанд, ки ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ, ин ба ҷои ҷавоб гардондан ба онҳо ҳамла мекард. Ҳамаи одамҳо мегӯянд, ки ин ведма аст. Медонед барои чӣ дӯстон? Барои оне ки ин духтарҳо баъд аз гирифтани ин навор бе ягон ному нишон гум шуданд. Ин видео бошад дӯстон дар Япония ба навор гирифта шудааст. Ин шахсҳо дар роҳ мерафтанд ва дар байни роҳ як зани хеле ҳам аҷоибро мебинанд ва мехоҳанд, ки ба назди ӯ раванд ва аз ӯ бипурсанд, ки ба ӯ ягон ёрӣ лозим аст ё ин ки не. Аммо вақте ки онҳо аз мошин мефароянд ва ба назди ӯ мераванд, ин духтар нобуд мегардад. Онҳо ба ҳар дуи тарафашон нигоҳ мекунанд, лекин ин занро намеёбанд ва баъдан ба назди мошинашон омада савор шуда мераванд. Лекин баъд аз якчанд лаҳза дар шишаи пеши аз онҳо як сурати хеле ҳам аҷоиб ва тарснок пайдо мешавад. さっきいたよな。いたね。あれ？うん。わかんない。あっ！ちょちょっとあかん！ Ин видео бошад дар Москва ба навор гирифта шудааст. Якчанд ҷавонҳо ба ҷангал барои тамошо кардан мераванд, лекин дар вақти рафтан дар роҳ як колодеси кӯҳнаро мебинанд ва аз даруни ин колодес як овози хеле ҳам аҷоиб мебаромад ва онҳо камераи худро гирифта ба даруни ин колодес назар мекунанд. Аммо вақте ки онҳо камераро ба даруни колодес меандозанд, мебинанд, ки дар он ҷо як чизи хеле ҳам аҷоиб ва тарснок аст. Онҳо аз тарси хеле ҳам зиёд камерашонро партофта ва мегурезанд. Жуткое место. Такие руины. И вот, ну, неспокойно, как бы вот еще солнце не зашло, а как-то мрачно, очень мрачно. Еще и в колодце что-то шипит. Может, ужик. Ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. Бовар дорам, ки видеоролик ба шумо писанд омад. Ба канали мо ҳатман подписаться карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. Хайр дӯстон, то видеои оянда, дар паноҳи Аллоҳ.